ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom DJ. Айни замон дар гардиши фабрика қарор дорем ноҳияи Рӯдакӣ. Аз ин тараф роҳ ба сӯи 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад гардиши Ленинград ва роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Ду хонага бисёри бад гап намезанем. Рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 8 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 4 ошонаш ҷойгир мебошад. Дар 4 ошонаем дӯстони азиз, дар бино лифт нест ва ман ҳамин хонаи фурӯш мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонагаи пурра мебошад бо масоҳати 57 аз 138 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 8 ошона иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо дӯстони азиз, даромадгоҳ, роҳрав, ҳоҷатхона ва ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва ошхона. Дар хона 4 та треза аст дӯстони азиз. Ошхона бошад 2 та треза дорад. ин ҳоҷатхона ва ҳаммом системаи вентилятсия ҳаст. инҷо ҷои термекс мебошад ва инҷо ҷои мошини ҷумашӯӣ. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳоло фишори оба нишон медиҳем. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бо таъмири нав таъмин мебошад дӯстони азиз. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хонаи нав аст ва биноям дар назди роҳи мошингар ҷойгир мебошад. манахи рост мерем, гардиши фабрика мешавад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки дар наздаш мактаб аст, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград, коллеҷи тиббӣ ва дигар чизҳои даркорӣ. ин бошад ошхона дӯстони азиз. чихелик мебинед 2 та треза дорад. бо транспорт умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ ва ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе транспорт зиёд мебошад дӯстони азиз. нархи хона бошад 415 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom DJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 037 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ва дӯстони азиз, свети коридор ман ҳамин гуна зебо ҳаст ва свети ин ҳуҷраи ман ҳамин гуна зебо мебошад, лекин дар камера ҳардуи ҳамин свет мигаҳд мекунад дӯстони азиз. дар асл ягон хел мигаҳдкунӣ нест, просто дар камера мигаҳд мекунад. барои ҳамин ин чизро мо дар охири навор ба шумо нишон медиҳем.